ба ҷои он шанбеи 10 январ рӯзи корӣ эълон мешавад. ба хотири запрет будани номтон агар ки шумо иваз карда бошед, дар тамоми фурудгоҳҳои шаҳри Москавӣ чиз ворид шудагиай. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Дар видео лайк гузошта бо диққат то охирша тамошо кунед. Нафарҳое ки мехоҳед донистанд аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебарояд бинависонед, проверка запрет мекунад. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Дар соли нав сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон чанд рӯз истироҳат мекунанд. Дар ин бора қарори ҳукумат аллакай пешкаш шудагиае ки чанд рӯз бояд шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи истироҳатӣ кунанд. Сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли нав 4 рӯз истироҳат хоҳанд кард. Дар ин бора қарори ҳукумати кишвар қабул шуд аллакай. Мувофиқи ин қарор ҷумъаи 2 январ истироҳатӣ буда, ба ҷои он шанбеи 10 январ рӯзи корӣ эълон мешавад. Ба ҳамин тариқ сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 1, 2, 3 ва 4 январ истироҳат мекунанд. Аз рӯзи 5 январ бошад, насиб бошад рӯзи корӣ сар мешавад. Бо қарори нави ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рӯзҳои истироҳатӣ барои ҷашни соли нав аллакай эълон карда шуд. ҳамзамон мувофиқи қарори вазорати маориф ва илм, хонандагони мактабҳои ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз рӯзи 1 то рӯзи 7 январ ба таътили зимистона мебароянд. инам аз ҷониби вазорати маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай нашр шид ки як ҳафтаи дигар барои хонандагони мактаб рӯзи истироҳатӣ. ин буд як информатсияи нав ба тамоми шаҳрвандои тоҷик тааллуқ дошт ва мо хостем пешкаши шумо бигардонем то касое ки бехабар будед огоҳ бошед. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон сафар кунед барои аз нав кардани документотон. нарх барои солинавӣ ганда арзон шудагиаш шафёрода номерошон мебарояд зангшон бизанед ба дили пир насиб шуморо аз граница хичон ба даста мегзаронанд. Бекназаров нависонда. Салому алейкум. Россия биёи мигратсионида гости нависи регистратсия яксола бикунӣ. Мигратсиони картаи гости 3 моҳ муҳлат дорад ва шумо баъди 3 моҳ аллакай ба охир расидани муҳлат нелегали ба ҳисоб меравед. як нафари дигар нависондай. Ассалому алейкум. ман соли 2018 ному насаби худро иваз кардам. метавонам ба Москав равам. ягон мушкилӣ нест. ба хотири запрет будани номтон агар ки шумо иваз карда бошед, ин метавонад мушкилӣ шавад. яъне ки вақте отпечатки месупоред шумо дар ҳолати ворид шидан ба Русия, даниёи пештара то ки барояд боз мушкилӣ мешавад. яъне ки боз депортатсия метавонад муҳлатша зиёдтар бикунанд. Ҷураев нависонда. Салом акаҷон. Запрета кушода мешавад ё ин ки не? Запрет роҳҳои кушода кардан надорад, яъне бо тариқи пул дар назар дошта бошед. агар ҳолатҳое ҳастае ки бо тариқи ягон ошибка шуморо запрет мекунанд. дар ин ҳолат метавонед ки мақсади гап даъво бикунед аз болои ҳамон ҳалномаи суд ва тафтиш мекунанд, мебароянд ки дар ҳақиқатан шумо ягон правиларо нарушад кардагӣ нестед. мабодо як ки бо роҳи ошибка шудагӣ бошад, иҷа тарзи кушода кардан ҳаст. а так дигар ягон роҳ надорад. як нафари дигар нависондай. Салом акаи Сорубон. ҳозир отпечатки мегиранд ё не? вақти Россия рафтан. дар тамоми фурудгоҳҳои шаҳри Москавӣ чиз ворид шудагиай. вақти ворид шудан ин як роҳи тафтиш кардани дигар мебошад барои муайян кардани шахсият, мисол дар ҳолати давраи гузашта. ҳамидов нависондай. Салом акаи Сорубон. ман 3 моҳ 13 рӯз истод. не ки патент накардам. регистратсия кардам, студентский кардам. регистратсия динбора накардам. билет гирифтам омадам. метавонам баъди соли нав барам документ бикунам. вақте ки шумо коркунӣ меред ба Россия, студентский билет нагиред барои аз патент озод будан. мо ичӯза аз вақташ барои шумо мегуфтем. вақте ки дар ҳақиқатан меред шумо патент мегиред, мигратсиони картаи работа доред, баъд дополнительный дарс хонданӣ мешавед, мисол ё ки онлайн хонданӣ мешавед. дар ин ҳолатҳо метавонед студентский билет бигиред. барои аз ҳуҷҷатҳо аз патент озод кардан студентский билет нагиред. ҳеҷ вақт пеш аз рафтанат метавонед ки ябор даниёта проверка кунед, баъд сафар бикунед. як нафари дигар нависондае ки салому алейкум акаи Сорумон. яка писара меган ба хизмат мебаранд.
қонуни нав мебромадай рост боша ё ки не дар ин масъала ози информатсия нестай хеле ки пештар буд ҳамун хеле як фарзанд аз даъват ба хизмат озод ҳаст. Саидакбар нависонда: ассалому алайкум ака, баъди гӯш шидани запрет чанд хапас рафтан мумкин аст. баъди кушода шидани запрет шумо метавонед то як моҳ интизор бошавед ва як бор проверка кунед ва баъдан ба дили пир сафар бикунед. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум брат, ман патент дорам, бирам ватан, абрада метавонам биём Россия. вақте ҳуҷҷатҳои шумо қонунияи 100% аз Россия берун мебароед, дар ин ҳолат имконияти дубора ба Россия даромаданатон зиёдтар мебошад. мушкилӣ барои одамои бедокумент мешаванд ки чанд қадар бедокумент гаштагӣ ҳастанд, баъд аз Россия мебароянд. ҳамин нафарода мушкилӣ шида метавонад барои аз сари нав ба Россия даромаданашон. бародарони азиз, саволо бошад дар комментария бинависонед. барномаи имрӯзаро ҷамъ баст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.